ассалому алайкум дӯстони гироми қадман, Ҷаҳонгир Мирсалимов ҳастам аз Тоҷикистон, аз шаҳри Хуҷанд. Лоиҳаи ман шаҳри озода унвон дорад ва дар доираи лоиҳаи мазкур ман мехоҳам ки барои ҳар чӣ озодатар гардонидани шаҳри худ ва ҳамчунин кишвар ва гузашта аз ин сайёра самтгузор бошам. мо дар чанде аз нуқтаҳои партои шаҳр чунин навиштаҷот ва аксҳоро гузошта як таҷриба гузарондем. Таҷрибаи 10 рӯзаи мо нишон дод ки дар ҷойҳое ки чунин навиштаҷот бо аксҳои тарбиявӣ насб карда шудаанд, ифлосшавӣ нисбатан камтар ба назар мерасад. Дар доираи лоиҳаи шаҳри озода мо тасмим дорем ки шаҳрвандонро барои ҳар чӣ бештар ва озодатар нигоҳ доштани муҳити атроф ҳидоят намоем.